мо ба модарони ҷавон тавсия медиҳем, ки ба кӯдакашон танҳо шири сина диҳанд то 6 моҳагӣ. Баъди 6 моҳагӣ ғайр аз шири сина ғизои иловагиро сарф кунанд. ғизои иловагиро мо тавсия дода мешавад, ки аз пюреҳои сабзавотӣ, мисол картошка, баъд сабзӣ, шалғам, лаблабу, карам. Баъди 6 моҳа дар синни 7 моҳагӣ кашҳои марҷумакӣ, ҷавӣ, биринҷӣ, 8 моҳагӣ творог, зардии тухм. Зардии тухмро ҳам хел намедиҳанду 6 тақсим карда дар об ҷӯшонда, баъд 6 тақсим карда ба хӯроки кӯдак ҳамроҳ карда додан лозим аст. Дар як ҳафта ақалл 2 маротиба. То 1 сола мо шири гов тавсия дода наметавонем, барое ки дар таркиби шири гов казеин, як микроэлементи казеин ҳаст, ки кӯдаки то 1 сола меъдаш инро ҳал карда наметавонад ва меъдаи кӯдак вазбинӣ мекунад. Барои ҳамин тавсия намедиҳем. Баъди 1 солагӣ баъд тавсия медиҳем, ки камтар об катӣ омӯхта карда доданаш мумкин, ё ки ягон хел намудҳои кашаҳои ширӣ тайёр карда доданаш мумкин.